Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмм байни ҳафтум рақами рейтинг Алекс Перес бо рекорди 24.7 ва нуҳум рақами рейтинг Муҳаммад Мокаев бо рекорди 11.0 рӯзи 2 март дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дэн Хукер гуфт ки барои чӣ реванш байни Арман Царукян ва Ислам Махачев баргузор намегардад. Махачев карьераи худро ба анҷом мерасонад пеш аз оне ки ба Царукян муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. муҳориба зидди Арман барои Махачев муҳорибаи хеле хатарнок аст. Барои Ислам дигар муҳорибаҳои камхатар аст. Ба ғайр аз ин, одамон муҳорибаи Исламро зидди чунин шахсон ба монанди Конор Макгрегор ё ин ки Ҷейсон Гейҷ дидан мехоҳанд, на ин ки муҳорибаи ӯро зидди Арман. Ягон кас намоиши пулӣ бо иштироки Арманро намехарад. Ягон кас пресс-конференсия бо иштироки Арман Царукянро тамошо намекунад ва ягон кас $80 барои тамошои намоиши муҳорибаи Арман намедиҳад, гуфтааст Хукер. Дӯстон, ман бо баъзе суханҳои Дэн Хукер розӣ мешам. Дар ҳақиқат барои UFC муҳорибаи Ислам зидди Оливейра, зидди Порье, зидди Конор, зидди Гейҷи фоидатар аст, на ин ки муҳориба зидди Арман. Аммо агар аз нуқтаи назари варзишӣ гирем, пас Арманро яке аз довталабони асосӣ шуморида мешавад. Ана худи чемпион Ислам Махачев бошад, боварӣ дорад ки ягон тай аз онҳо камарбандро аз ӯ гирифта наметавонад. Арман, Дастин, Ҷастин, Чарлз, онҳо ҳамаашон хубанд. онҳо дар топи 5 ҷаҳон ҷой гирифтаанд, аммо ягон тай аз онҳо соҳиби камарбанд намешавад то он вақте ки ман дар ин ҷоюм. Ба ҳамин тамом, навиштааст Махачев дар Твиттер. Дӯстон, ба фикри шумо аз ин топ 5 вазни сабук кадоме аз онҳо барои Махачев рақиби вазнин шуда метавонад? Чарлз, Гейҷи, Парье, Арман ё ин ки Чендлер? Метавонем фикротонро нависен, мо бошад мегузарем ба дигар хабар. ҷангвари вазни ним сабук UFC варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов шаби гузашта ба ташкилоти UFC муроҷиат карда аз онҳо муҳориба талаб кард. Наимов дар саҳифаи инстаграмаш акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: феврал, март, рафтем UFC, топ 20 ё ин ки топ 10. муҳорибаро қабул кун, агар ки ту мардӣ, навиштааст Наимов. ва дӯстон, ҳамин гуна Муҳаммад Наимов ҳам ба ташкилоти UFC ва ҳам ба ҷангварони топ 20 ва топ 10 UFC визв дод. Ва акнун интизор мешавем ва мебинем ки оё ягон кас ин визви ҷангвари тоҷикро қабул мекунад ё не. Ногуфта намонад ки айни замон Муҳаммад Наимов дар UFC 2 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ худро хеле хуб нишон дода аз худ эълони калон кард. Дар охирон муҳорибаи худ Наимов нишон дод ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка ӯ хеле хатарнок аст ва ҳамчунин нишон дод ки ӯро шикаст додан осон нест, чунки Муҳаммад баъди нокдаун ба худ омада ғалаба ба даст оварда тавонист. мо бошад ба Муҳаммад муваффақият ва барор орзумандем. чемпиони пешинаи Беллатор ҳозира ҷангвари UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди Конор Макгрегор баргузор мегардад. муҳорибаи Чендлер зидди Конор баргузор мегардад. ман саҳна, макон ва вақти муҳорибаро надорум, аммо ин муҳориба аниқ соли оянда баргузор мегардад. барои ҳамин худро дар форма нигоҳ медорем ва аз моҳи январ лагери тамриниро оғоз мекунем ва ман аз тамоми қувват тамрин мекунам то он вақте ки ин муҳориба баргузор нагардад. аз рӯи овозаҳое ки ман шунидум, ин муҳориба аввалҳои соли 2024 мегузарад. Конор аз ман то абад гурехта наметавонад. умедворам ки ба наздикӣ анонси ин муҳорибаро эълон мекунанд, гуфтааст Чендлер. дӯстон, худи шумо боварӣ дорем ки ин муҳориба баргузор мегардад? метавонем фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.